Ассалому алейкум ва рахматуллохи ва баракатуh. Дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Хостам имрӯза влогамро аз анамин пиёзҳои зебоям шурӯъ кунам. пиёзҳои ман, дӯстони азиз, анамихе калон шидиян, беҳад хушрӯ шидиян. Ман анамиё хурдестам. Анамиҷа бо ма гашнид шинондагим, укроп шинондагим, анамино буромадиян, калон шидиян. ҳавои мо ҳавои бениҳоят зебо, хушрӯ, барф борида истодааст. 15 градус минус. имрӯз мехоҳам ки анами тимае ки дар магазин мефурӯшанд, кӯдакои ман беҳад нағз мебинанд. мехоҳам анамирӯз аз пеши худам бе ягон рецепти интернет мехоҳам бо шумо тайёр кунам. бо мо бимонед дӯстони азиз. Дастгириро фаромӯш накунед. ҳатман подписатсия, комментарияро фаромӯш накунед. ба мо лозим аст анамин 3 дона тухм. ҳозир мо сафедиашро аз зардиаш ҷудо мекунем. хеле ки мебинед, анами хел зардиашро аз сафедиаш ҷудо кардам. анакнун 3 тухм, дар 3 тухм 3 қошуқ шакар меандозем. хушрӯ бо миксер лат мезанем. анами хел сафедиашро лат задам. анами хел сахта ки хушрӯ омад. акнун чӣ кор мекунем? анами зардиёро меандозем. боз ба миксер лат мезанем. тамом. дар 3 дона тухм 3 қошуқ шакар, 3 қошуқ орд илова мекунем. анами хел разрихи зил якто. через сита ҳатман мегузаронем. оҳиста оҳиста нами хел як ҷоя мекунем. анами хел шуд хамири мо, дӯстони азиз. формаи ман анами хел майдак аст. хеле ки гуфтам якум бор аст мекунам, барои ҳамиқа камакак мекунам. агар ки гуфти
гапо, ки у меня получилось, баъд бисёр мекунам. анамин хел фалга тайёр кардам. ана акун хамирамонро мерезем ба форма. анакун ман ҳама вақт дар духовкаи хунук мемонам. духовкаи ҳар кас ҳар хел аст. чӣ хел ки бисквитни торта мепазем, ана ҳамон хел ҳаминро ҳам мепазем. ана акнун то бисквити мо тайёр шудан, мо крем тайёр мекунем. дар асл дар ин тиме ки дар магазин мефурӯшанд, кремаш сливки аст. дар ин магазинои мо чӣ хеле ки агар шумо шиносоии манро агар тамошо карда бошед, мо дар деревни зиндагӣ мекунем, дар қишлоқ. дар ин магазинои мо сливки намефурӯшанд. барои ҳамин чизе ки дар магазини мо ҳаст, ман ба ҳамон крем тайёр мекунам. анами хел маска бо блендер мезанем. комнатни температура дар михе истод, мулоим шуд. акнун зугушони молоко меандозем. хушро бо ҳамин блендер мезанем. бисквити мо тайёр шуд. ҳозир мебинем. мана месанҷем, мемонем камтар хунук шавад. бисквити мо хунук шуд. анамон креме ки маска бо зугушони молоко задам, анаминро мемолем. варени малинагии ман худам кардагӣ ҳастам. варени мекунем. фикри ман ки тими анами хел аст. ҳозир ороиш метиҳем бо шоколад. анами хел дӯстони азиз оро додам. анами хел омад. мана ба фикри ман ки ин сер мекунида ба ин мехӯри. авай магазиниам хушрӯвая бо худат мекунӣ. хаёл мекунам тамоман дигар халай кӯдако чизе ки худам кунам деҳад наф мебинам. анами хел уже лалиёшон да дастошон омадан. хулоса
قیمت. دوستان عزیز، انمیخل همینجا من یک نمود سالاد تیار کردم. ما کلبسه نمیخوریم دوستان عزیز. کودکای من نمیدونن که کلبسه چی هست. انمیخل обычный سالاد چیزی که در همین خانه هست جوشوندم. نوای майда ریزه کردم. یک تا بانکا زیلونی گاروشک، یک تا کوکوروزا انداختم. یک تا بچه مایونز میخورد، یک تاش نمیخورد. حاضر برای یک بچه ما عدیل نمیگیرم، باقی ماندهش مایونز میکنم. انمیخه سالات ما تیار شد. انمیخه تیمی ها انمیخش ماندستان کودکا خوردن ای بیرون آمده. در همینجا با شما خداحافظی میکنم. دستگیری رو فراموش نکنین دوستان عزیز. ما هم به نظر نمانین. подписаться کنین، کامنتاری حتما گذارین. رحمت برای دستگیریتون در پناه الله مهربان.